медоштам. Ту навозишам мекардӣ, намегузоштӣ ғамгин шавам. Аммо вақте аз ту дур шудам, вақте ту ҳам ба ғарибӣ рафтӣ, ончунон тарсидам, фикр кардам, ки ҳама чиз, ҳама чизамро аз даст додам. Модарҷон, ман туро дар ҳақиқат дӯст медорам. Хеле пасмонда шудам. Ҳеҷ чиз ҷои туро гирифта наметавонад, ҳеҷ чиз: на хандаҳои дурӯғ, на меҳри бардурӯғи падар, на чизи дигаре. Дидани хоҳаронам бароям хеле душвор шудааст. Онҳоро ҳам дида наметавонам. Онҳоро хеле ёд кардам, туро низ, сарҷамъ будани оилаамонро.